дар мактабҳо бо пул чӣ гуна сару кор карданро ба мо намеомӯзанд. табиби хуб, муҳандиси хуб ва ё бонкери хуб шуданро, яъне коригар шуданро ба мо меомӯзанд. кампул будан ва аз пул тарсидан ва ё роҳи ба он нарасидан танҳо дар майнаи сари мо вуҷуд дорад, яъне мо онро аз худ хелу дур мебинем. мо куҷову тиҷорат куҷо? мо ҳеҷ гоҳ наметавонем ки соҳиби ширкати абарқудрат гардем ва ё тиҷорати хубе дошта бошем. бо ин гуна гуфтаҳо мо бовариро аз даст медиҳем ва ноумед мегардем. ман инро намедонам, ман вайнро наметонам, ман вақт надорам, падар модар намегузоранд, дӯстҳоям мегӯянд онро накун ки шикаст хоҳӣ хӯрд. балки намедонем ки ҳазорҳо шахсияте ки ба муваффақият расидаанд чандин борҳо шикаст хӯрдаанд. шикасти мо пас ин муваффақияти мо ҳаст. бар ивази ин мо бояд бигӯем чӣ гуна ман инро карда метавонам, чӣ гуна ман соҳиби молу сарвати зиёд ва идоракунандаи даҳҳо ширкат мегардам. аз куҷо бояд оғоз кунам? он гоҳ ҳамаи дарҳо кушода мешаванд ва он гоҳ ҳамаи шароитҳо назди мо меояд. умри мо ин ягона бойгарии мост ва ҳар соат ин шанси зиёд аст ва агар мо инро хуб истифода кунем, албатта ба ҳамаи орзуҳоямон мерасем. чӣ гуна ин ки олими бузургӣ мегӯяд, агар ки шумо вақтро медонистед чӣ қадар қимат аст, ҳаргиз шумо пояфзолҳои бандакдор харидорӣ намекардед. бо мо ҳамроҳ бошед.